салом бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатӣ барномаи иттилоотии хабар аз студияи марказии телевизиони варзиш. Дар студия Умед Аҳмадзода. президенти созмони байналмилалии ассотсиатсияҳои футбол Ҷани Инфантино бошгоҳи Истиқлоли Душанберо барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар чемпионати Тоҷикистон табрику таҳният гуфт. Дар номаи шодбошии Инфантино ба унвони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ аз ҷумла чунин омадааст: муҳтарам президент, аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки табрикоти шахсии маро ба ҳама аъзои бошгоҳи футболи Истиқлол бинобар сабаби пирӯзӣ дар чемпионати Тоҷикистон бирасонед. ғалаба дар мусобиқоти қаҳрамонии миллии кишвар далели дар сатҳи зарурӣ амалӣ намудани нақшаҳои матраҳ ба шумор рафта боиси хушнудист. ман медонам ки дар пасманзари ин пирӯзӣ заҳмату талоши хастагинопазири масъулин ва кулли алоқамандони бошгоҳ ниҳон аст, чаро ки комгорӣ умумидаставист ва ҳама бо шумули бозингарон, ситоди мураббиён, ҳайатҳои техникию тиббӣ ва мухлисон дар он аз худ то ҷои тавон ҳисса афзуданд. амалу ибтикори ҳадафмандона ба бошгоҳи Истиқлол имкон фароҳам овард то ҷоми қаҳрамони лигаи олии мамлакатро ба даст оранд. бештар аз ҳар вақти дигар футбол собит сохт ки қудрати убури сарҳадҳоро дар худ ниҳон дорад ва як фишанги тақвияву тавсея додани ин намуди варзиш саропо дар ҷаҳон метавонад буд. футбол ба бозингарон имкон медиҳад то рушд кунанд ва малакаи маҳорати инфиродӣ, тавонмандии хешро дар адои мансубаҳои мухталифи бозӣ сайқал дода ба фатҳи қуллаҳои баланд бирасанд. футбол дар воқеъ мактаби бузурги зиндагист. ман бар он бовар ҳастам ки ҳамагон, алалхусус ҷавонон метавонанд аз ин мактаби бузург барои худ сабақҳои иҷтимоӣ ва таҷрибаи ҷисмонию равонӣ бигиранд. маҳз аз ҳамин хотир ман аз ҳамаи он нафароне ки дар бошгоҳи муқтадири Истиқлол фаъолият мекунанд даъват менамоям ки дар ин ҷода ба сӯи комёбиҳо устувор гом бардоранд. зикр намудааст дар охири номаи шодбошиаш президенти ФИФА Ҷани Инфантино ба унвони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ. зимнан фардо дар Душанбе бозии ниҳоии мусобиқоти қаҳрамонии Тоҷикистон байни дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва ҳосилоти ноҳияи Фархор барои дарёфти ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол дар соли 2016 баргузор мегардад. дар робита ба ин чорабинии муҳими варзишӣ дар қароргоҳи Федератсияи футболи Тоҷикистон нишасти матбуотӣ пеш аз бозӣ баргузор шуд. дар ин ҳамоиш сармураббии дастаи ҳосилот Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ва мураббии калони бошгоҳи Истиқлол Нумонҷон Юсупов ба саолҳои хабарнигорон посух гуфтанд. таъкид шуд ки ҳарду тим ҳам ба ин бозӣ омодагии ҷиддӣ диданд. рақобати дастаҳо соати 14:00 дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дар назар аст. ёдрас мешавем ки баъд аз натиҷагирии давраҳои қаблии мусобиқоти қаҳрамонии Тоҷикистон дастаи Истиқлоли Душанбе пеш аз муҳлат имтиёзи заруриро ҷиҳати ба даст овардани нишонҳои олӣ ва ҳам ҷоми ин мусобиқоти муҳташами варзишӣ ба даст овардааст. тими ҳосилот бошад мақоми дуюмро касб мекунад. идомаи барномаи иттилоотии хабар. моҳи ноябри соли равон панҷумин ҷоми мусобиқоти байналмилалии Исмоили Сомонӣ оид ба муҳорибаҳои омехта баргузор мешавад. мунтахаби Тоҷикистонро барои ин сабқати бузург мураббии шинохтаи ҷаҳонӣ мутахассиси хорватӣ Горан Бабич омода мекунад. ҳамкорони мо шоҳиди як тамрин ки варзишгарон таҳти роҳбарии мураббии мазкур пушти сар менамуданд гардиданд. қабл аз оғози тамрин ба варзишгари тоҷик Ҳасан Гадоев ки дар чемпионати ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехта дар Италия барандаи медали биринҷӣ гаштааст, медалу ифтихорнома тақдим карда шуд. баъдан Гаранд Бабич тамринҳои сахту сангини худро бо варзишгарони тоҷик оғоз намуд. маълум аст ки аз имтиҳони сахту сангини ин мураббии хорватӣ на ҳама гузашта метавонад, аммо ҷавонони тоҷик дар як чанд рӯзи тамрин аллакай маълум намуданд ки ба машқҳои дастаҷамонаи душвор ҳам омодаанд. тамринҳо то санаи баргузории мусобиқаи ҷоми Исмоили Сомонӣ ҷараён мегирад ва киҳо дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ширкат мекунанд Гаранд Бабич интихоб ва муайян хоҳад кард. мураббӣ аз Хорватия даъват кардагӣ яъне Горан Бабич аллакай тӯли 4 моҳ аст ки Муинҷон Ғафуровро дар шаҳри Лас-Вегаси яъне амрико тамрин медиҳад ва боз ӯ якчанд варзишгарони дунёӣ, якчанд варзишгароне ки шинохтаанд, номӣ ҳастанд, тайёр кардааст. имрӯз мебинем ки Муин Ғафуров аллакай дар таҳти роҳбарии Горан Бабич тамрин мекунад ва Горан Бабич даъват шудааст ба Тоҷикистон. хело ҳам аз варзишгарони тоҷик яъне умедвор аст, бо дили пур тамрин дода истодааст. мо боварӣ комил дорем ки таърихи 27 ноябр варзишгарони тоҷик бо роҳбарӣ яъне бо роҳбарии мураббии худ Аъзам Хокиров ва Горан Бабич парчами Тоҷикистонро баланд мебардоранд.
даъвати чунин мураббии таҷрибадор ва таҳти роҳбарии ӯ тамрин кардан барои варзишгарони риштаи самбои муҳорибавӣ ва муҳорибаҳои омехта як таҷрибаи хуб шуда метавонад. Гаранд Бабиш низ аз хоҳишу завқ ва машғулияти ҷавонони тоҷик қаноатманд аст, аммо ба назари ӯ варзишгарони риштаи муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистонро мебояд ки роҳҳои муосири машқу тамрин ва омода гаштан ба мусобиқотро аз бар намоянд. вақте ман ба Тоҷикистон омадам, дар инҷа бисёрам варзишгарои хубро мушоҳида кардам. дар инҷо варзишгаро бисёрам аз ҷиҳати физикию аз ҷиҳати гӯштин бисёрам сахтанд, лекин мо бояд камтар дисциплина ва ягон техника, ягон методои нава дар инҷа биомӯзем ва бисёрам мегӯем дар сатҳи баланд варзишгарои мо метавонанд иштирок кунанд. ман мо як чизгиро гуфтам хостаниам ки вақти ман омадам, ман хелам дар ҳайрат мондам ки дар Тоҷикистон ҳам ҳаст варзишгарое ки меҳнат мекунанд, аз онҳо мешавад варзишгарое ки дар сатҳи байналмилалӣ дар гуфтак дар UFC ёки дар Амрико баромад кан. мо фақат бояд ами мактабе ки ҳозир дорем бояд камтар дигаргунӣ кунем. бояд ки MMA ки дар 10 сол пеш буд ва ҳозир агар муқоиса кунем нисбат ба 10 сол пеш бисёр чизо ҳалӣ шудагия. барои мо бояд дар Тоҷикистон ҳам ҳамин тактикаву ҳамин дисциплинаву ҳамин намуди ҷанг кардан ёки баромад кардани варзишгаро камтар нақстар кунем, хубтар кунем. Гаранд Бабиш дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба тамрини варзишгарони муваффақ машғул аст ки ягона намояндаи Тоҷикистон дар ширкати One Championship Муин Ғафуровро маҳз ӯ ба сабқатҳо омода менамояд. дар ҷоми Исмоили Сомонӣ ки маротибаи аввал дар ноҳияи Данғара мегузарад, бар муқобили тими миллии Тоҷикистон дастаи мунтахаби Ӯзбекистон интихоб карда шудааст. Дар баробари 5 вохӯрӣ инчунин боз 3 рақобати дигар низ бо варзишгарони маъруфи ҷаҳонӣ дар назар аст. мухлисон шоҳиди рақобати навбатии Муин Ғафуров низ шуда метавонанд. дар шаҳри Қазони Федератсияи Россия мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон оид ба куштани камарбандӣ сурат гирифт. дар ин чорабинии муҳташами варзишӣ Тоҷикистонро 14 тан аз беҳтарин паҳлавонони ин ришта намояндагӣ намуданд. таҳмтанҳои тоҷик аз ин мусобиқа ба хазинаи дастмӯзаҳои варзишии кишвар 6 нишон афзуданд. 6 нафар варзишгари тоҷик соҳиби медалҳои биринҷии чемпионати ҷаҳон оид ба куштини камарбандӣ шуданд. ин мусобиқаи бонуфуз аз 27 то 30 октябр дар ҷумҳурии Қазони Федератсияи Русия баргузор шуд ки дар он намояндагони 40 кишвари дунё иштирок доштанд. 14 нафар варзишгари кишвари мо низ дар чемпионати мазкур иштирок намуда бо дастовардҳои арзанда баргаштанд. Некбахт Зиёев дар вазни 75 кг ва Хуршед Шарифов дар вазни 90 кг аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, Мулло Ҳусейн Сафарзода дар вазни 82 кг аз ноҳияи Москчоҳ ва Мария Седунова дар вазни 70 кг аз шаҳри Гулистон дар тарзи классикии гӯштини камарбандӣ ва озмуда соҳиби мақомҳои сеюм гардиданд. ду варзишгари дигари тоҷик Беҳрӯз Гул Муҳаммадзода дар вазни 75 кг ва Абдусалом Саломов дар вазни 100 кг дар тарзи озоди гӯштини камарбандӣ медалҳои биринҷиро соҳибӣ карданд. мо ифтихор аз он мекунем ки дар мактаби варзиши мо чемпиони ҷаҳон ки соли гузашта Хуршед Шарифов чемпиони ҷаҳон шуда буд, имсол ҷоизадори чемпион ҷаҳон шуд ва бародари ӯ Беҳрӯз Шарипов ки ӯ имсол ҷоизадори ҷаҳон шуд. миннатдори худро аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хусусан аз федератсияи камарбандӣ мекунем ки моро дастгирӣ карданд. мо дар чемпионати ҷаҳон иштирок кардем ва дар оянда мо барои боҷиҳои осёгӣ ки дар соли 2017 дар шаҳри Ашхобод шуда мегузарад мо тайёргӣ дорем ва дар оянда ваъда медиҳем ки дар он ҷо ҷоизадори боҷиҳои осёгӣ тайёр омода мекунем. гӯштини камарбандӣ дар вилояти Суғд бо ташаббуси Федератсияи гӯштини камарбандии ҷумҳурии Тоҷикистон сол аз сол рушду нумӯ ёфта, дар ин намуд паҳлавонони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба комёбиҳо ноил мешаванд. ду варзишгари вилоят Муҳаммад Миров ва Хуршед Шарифов дар намуди гӯштини камарбандӣ ба гирифтани унвони чемпиони ҷаҳон мушарраф шуданд. шукри ватанам Тоҷикистон мекунам ки чунин шароит барои ҷавонони Тоҷикистон, махсусан барои деҳотиён ки аз фарзанди ман ки соли гузашта чемпиони ҷаҳон шуд, имсол насиб будааст ду фарзанди ман дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда
جایهای نمایان را اشتراک کردند. من فخر میکنم، من حرکت میکنم که فرزندان من همیشه بیرقبردار جمهوری تاجیکستان باشند. ورزشکاران را هنگام بازگشت در فرودگاه بین المللی شهر خوجند راهبریت فدراسیای گشتین کمربندی جمهوری تاجیکستان مربیان و یارو دوستانشان گرم و صمیمی استقبال نمودند. بنابر اطلاع مربیان این نمود شفقت ظریفوف و مقصود جان اشوروف، اکنون دسته یکشین جمهوری تاجیکستان آید به گشتین کمربندی و بازی‌های آسیایی آید به این نمود که در ماه سپتامبر سال 2017 در شهر اشخاباد جمهوری ترکمنستان برگزار می‌شود آمادگی می‌بینند. салом бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатии барномаи иттилоотии хабар аз студияи марказии телевизиони варзиш. Дар студия Умед Аҳмадзода. президенти созмони байналмилалии ассотсиатсияҳои футбол Ҷани Инфантино бошгоҳи Истиқлоли Душанберо барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар чемпионати Тоҷикистон табрику таҳният гуфт. Дар номаи шодбошии Инфантино ба унвони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ аз ҷумла чунин омадааст: муҳтарам президент, аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорам ки табрикоти шахсии маро ба ҳама аъзои бошгоҳи футболи Истиқлол бинобар сабаби пирӯзӣ дар чемпионати Тоҷикистон бирасонед. ғалаба дар мусобиқоти қаҳрамонии миллии кишвар далели дар сатҳи зарурӣ амалӣ намудани нақшаҳои матрах ба шумор рафта боиси хушнудист. ман медонам ки дар пасманзари ин пирӯзӣ заҳмату талоши хастагинопазири масъулин ва кулли алоқамандони бошгоҳ ниҳон аст, чаро ки комгории умумидаставист ва ҳама бо шумули бозингарон, ситоди мураббиён, ҳайатҳои техникию тиббӣ ва мухлисон дар он аз худ то ҷои тавон ҳисса афзудаанд. амалу ибтикори ҳадафмандона ба бошгоҳи Истиқлол имкон фароҳам овард то ҷоми қаҳрамони лигаи олии мамлакатро ба даст оранд. бештар аз ҳар вақти дигар футбол собит сохт ки қудрати убури сарҳадҳоро дар худ ниҳон дорад ва як фишанги тақвияву тавсия додани ин намуди варзиш саропо дар ҷаҳон метавонад буд. футбол ба бозингарон имкон медиҳад то рушд кунанд ва малакаи маҳорати инфиродӣ, тавонмандии хешро дар адои мансубаҳои мухталифи бозӣ сайқал дода ба фатҳи қуллаҳои баланд бирасанд. футбол дар воқеъ мактаби бузурги зиндагист. ман бар он бовар ҳастам ки ҳамагон, алалхусус ҷавонон метавонанд аз ин мактаби бузург барои худ сабақҳои иҷтимоӣ ва таҷрибаи ҷисмонию равонӣ бигиранд. маҳз аз ҳамин хотир аз бар намоянд. вақти ман ба Тоҷикистон омадам, дар инҷа бисёрам варзишгарои хубро мушоҳида кардам. дар инҷо варзишгаро бисёрам аз ҷиҳати физикӣ ва аз ҷиҳати гӯштин бисёрам сахтанд, лекин мо бояд камтар дисциплина ва ягон техника, ягон методои нава дар инҷа биомӯзем ва бисёрам мегӯем дар сатҳи баланд варзишгарои мо метавонанд иштирок кунанд. ман як чизгоро гуфтам, хостаниам ки вақти ман омадам, ман хелам дар ҳайрат мондам ки дар Тоҷикистон ҳам ҳаст варзишгарое ки меҳнат мекунанд, аз онҳо мешавад варзишгарое ки дар сатҳи байналмилалӣ як дар гуфтак дар UFC ёки дар Амрико баромад кунанд. мо фақат бояд ами мактабе ки ҳозир дорем бояд камтар дигаргунӣ кунем. боиш ки MMA ки дар 10 сол пеш буд ва ҳозир агар муқоиса кунем нисбат ба 10 сол пеш бисёр чизо ҳалӣ шудагианд. барои мо бояд дар Тоҷикистон ҳам ҳамин тактикаву ҳамин дисциплинаву ҳамин намуди ҷанг кардан ёки баромад кардани варзишгаро камтар нақстар кунем, хубтар кунем. Гарам Бабиш дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба тамрини варзишгарони муваффақ машғул аст ки ягона намояндаи Тоҷикистон дар ширкати One Championship Муин Ғафуровро маҳз ӯ ба сабқатҳо омода менамояд. дар ҷоми Исмоили Сомонӣ ки маротибаи аввал дар ноҳияи Данғара мегузарад, бар муқобили тими миллии Тоҷикистон дастаи мунтахаби Ӯзбекистон интихоб карда шудааст. дар баробари 5 вохӯрии инчунин ман аз ҳамаи он нафароне ки дар бошгоҳи муқтадири Истиқлол фаъолият мекунанд даъват менамоям ки дар ин ҷода ба сӯи комёбиҳо устувор гом бардоранд. зикр намудааст дар охири номаи шодбошиаш президенти ФИФА Ҷани Инфантино ба унвони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ.
ضمن فردا در دوشنبه بازی نهایی مسابقات قهرمانی تاجیکستان بین دسته‌های استقلال شهر دوشنبه و حاصلات ناحیه فرخار برای دریافت جام تاجیکستان آید به فوتبال در سال 2016 برگزار می‌گردد. در رابطه با این چهاربینی مهم ورزشی در قرارگاه فدراسیون فوتبال تاجیکستان نشست مطبوعاتی پیش از بازی برگزار شد. در این همایش سرمربی دسته حاصلات محمد جان حبیب‌الله و مربی کلان باشگاه استقلال نمان جان یوسفوف به سوال‌های خبرنگاران پاسخ گفتند. تاکید شد که هر دو تیم هم به این بازی آمادگی جدی دیدند. رقابت دسته‌ها ساعت 14:00 در ورزشگاه مرکزی جمهوریوی در نظر است. یادرس می‌شویم که بعد از نتیجه‌گیری دوره‌های قبلی مسابقات قهرمانی تاجیکستان دسته استقلال دوشنبه پیش از مهلت امتیاز ضروری را جهت به دست آوردن نشان‌های عالی و هم جام این مسابقات محتشم ورزشی به دست آورده است. تیم حاصلات باشد مقام دوم را کسب می‌کند. ادامه برنامه اطلاعاتی خبر. ماه نوامبر سال روان پنجمین جام مسابقات بین المللی اسماعیل سامانی آید به محاربه‌های آمیخته برگزار می شود. منتخب تاجیکستان را برای این سبقت بزرگ مربی شناخته جهانی متخصص خرواتی گوران بابیچ آماده می کند. همکاران ما شاهد یک تمرین که ورزشگران تحت راهبری مربی مذکور پشت سر می نمودند گردیدند. قبل از آغاز تمرین به ورزشکار تاجیک حسن گدویف که در چمپیونات جهان اوید به محاربه‌های آمیخته در ایتالیا برنده مدال برنجی گشته است مدال و افتخارنامه تقدیم کرده شد. باز سه رقابت دیگر نیز با ورزشکاران معروف جهانی در نظر است. مخلصان شاهد رقابت نوبتی موین غفورов نیز شده می‌توانند. در شهر قزوین فدراسیون روسیه مسابقه قهرمانی جهان آید به گشتن کمربندی صورت گرفت. در این چهاربینی محتشم ورزشی تاجیکستان را 14 تن از بهترین پهلوانان این رشته نمایندگی نمودند. تهمتن‌های تاجیک از این مسابقه به خزینه دستمزدهای ورزشی کشور 6 نشان افزودند. 6 نفر ورزشکاری تاجیک صاحب مدال‌های برنجی چمپیونات جهان آید به گشتن کمربندی شدند. این مسابقه با نفوذ از 27 تا 30 اکتبر در جمهوری قزوین فدراسیون روسیه برگزار شد که در آن نمایندگان 40 کشور دنیا اشتراک داشتند. 14 نفر ورزشکاری کشوری ما نیز در چمپیونات مذکور اشتراک نموده با دستاوردهای ارزنده برگشتند. نیکبخت زیوف در وزن 75 کیلوگرم و خورشید شریفوف در وزن 90 کیلوگرم از ناحیه جبار رسولوف، ملا حسین سفرزاده در وزن 82 کیلوگرم از ناحیه چاه و ماریا سیدونووا در وزن 70 کیلوگرم از شهر گلستان در طرز کلاسیکی گشتن کمربندی و آزموده صاحب مقام‌های سوم گردیدند. دو ورزشکار دیگری تاجیک بهروز گل محمدزاده در وزن 75 کیلوگرم و عبدالسلام سلاموف در وزن 100 کیلوگرم در طرز آزاد گشتن کمربندی مدال‌های برنجی را صاحب کردند. ما افتخار از آن میکنیم که در مکتب ورزشی ما چمپیون جهان که سال گذشته خورشید شریفوف چمپیون جهان شده بود، این سال جایزه‌دار چمپیون جهان شد و برادر او بهروز شریفوف که او امسال جایزه‌دار جهان شد منادوار خود را از حکومت جمهوری تاجیکستان خصوصا از بعداً گراند بابیچ تمرین‌های سخت و سنگین خود را با ورزشکاران تاجیک آغاز نمود. معلوم است که از امتحان سخت و سنگین این مربی خرواتی نه همه گذشته می‌تواند، اما جوانان تاجیک در یک چند روز تمرین الکی معلوم نمودند که با مشق‌های دسته‌جمعانه دشوار هم آماده‌اند. تمرین‌ها تا سنه برگزاری مسابقه جام اسماعیل سامانی جریان می‌گیرد و کیها در این مسابقه بین‌المللی شرکت می‌کنند گراند بابیچ انتخاب و معین خواهد کرد. مربی از خرواتی دعوت کردگی یعنی گوران بابیچ الکی طول 4 ماه است که موین جان غفورов رو در شهر لاس وگاس یعنی امریکا تمرین می‌دهد و باز او یک چند ورزشکارانی دنیایی چند ورزشکارانی که شناختن نامی هستند تیار کرده است. امروز می‌بینید که موین غفورov الکی در تحت راهبری گوران بابیچ تمرین می‌کند و گوران بابیچ دعوت شده است به تاجیکستان. خیلی هم از ورزشکاران تاجیک یعنی امیدوار است با دل پر تمرین داده ایستاده است و ما باوری کامل داریم که تاریخ 27 نوامبر ورزشکاران تاجیک با راهبری یعنی با راهبری مربی خود اعظم خاکیرov و گوران بابیچ پرچم تاجیکستان را بلند می‌بردارند. دعوت چنین مربی تجربه‌دار و تحت راهبری او تمرین کردن برای ورزشکاران رشته سمبوی محاربوی و محاربه‌های آمیخته یک تجربه خوب شده می‌تواند. گراند بابیچ نیز از خواهش و ذوق و مشغولیت جوانان تاجیک قناعتمند است
аммо ба назари ӯ варзишгарони риштаи муҳорибаҳои омехтаи тоҷикистонро мебояд ки роҳҳои муосири машқу тамрин ва омода гаштан ба мусобиқотро